ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ба кулли бимодарои азиз, бародарои азиз, хоҳарои азиз, аввал хоҳиш мекунам, ки хабар беҳад муҳим аст. Бародарои азиз, барои ҳамин рӯза 100 нафар зиёд занг мезананд. Аввал хоҳиш мекунам, ки ҳамин хабар барои паҳн шидан аст, ки то ҳама бародарои муҳоҷир ҳаминро бифаҳманд. Лайк монем, поделиться кунем бародаро, то ҳама дарак биёбад ҳамин хабар. Бародарои азиз, илтимос ҳамон блогеро ягон намуд аэропорт маҳкам нашидагиай, ягон намуд граница маҳкам нашидагиай, и дар Россия ҳам ягон намуд ҷангам дига нест. Ҳо буд як камта конфликт нотинҷӣ буд, ҳал шид. Илтимос бародарои воимаи бад накунен. Хоҳиш мекунам, бовар ки дар имрӯз як рӯза ҳамин телефон ҷӯш мешавад, ай зангзанира то 200-300 нафар акаҷон дар Россия ҷанга, ака аэропортро меган маҳкам када, Домодедовро меган кафондиян. Ҳамин гапҳо ростай. Илтимос ҳамин хабарҳои дурӯғро паҳн накунед. Ягон гап нест. Аэропортҳо 100% самолетҳо рафтааст бародари азиз. Ай Жуковском, ай Внуковом, Домодедовом, Шереметовом, границаам 100% ба дили пир метавонем ки бренд ба мошино бизгарем биёен. 100% боз ҳам мегӯям бародари азиз. Метавонем 100% ба бренд биёен. Боз як чиз бародари азиз, иди омад иди қурбон ба тамоми мардуми муҳоҷир муборак шавад бародари азиз. Касое ки ба сӯи ватан рафта мехоҳед, агар ватан омадан мехоҳем, фарқ дар кадом роҳи дунё ҳастем бародаро, ин ҳамин авиакасаи мо дар хизмат ҳастем бародари азиз. Дар WhatsApp мо бинависен билети ай киҷо ба киҷо чи кадом числа, иншоалло ки билетҳоро бо нархи дастрас ҳаракат мекунем та шумо мақсад бирасонем. Баъдан бародари азиз, касое ки дар Россия, дар ҳамин Москва ва ё Московская област бор дорен, борои мақсад халат делен телевизор, хулоса чӣ бор нам чӣ намуди боре дорен, ки мехоҳем ки Тоҷикистон равонаш кунем. Ай Москва ва Московская област то 100 кило аз дари хонатон, аз номи канали Хайри Муҳоҷир гап занед, ба скидкаш ана ҳамин бародаро омада боротона ба ватан равон мекунанд. Иншаалло аввалаш худованд, баъдан ҳамин бародаро сабаб мешавад ки ана ба дили пир метавонед ки боротон равон кунед. бародаро бо мегӯям нашоди билет ҳамин аввал боз ҳам охир боз мегӯям, хоҳиш бародарои азиз, ҳамон лайк поделиться кунед, то ҳама бародаро ай ҳамин хабар огоҳ шаванд, ки ягон намуд ягон чиз нест, ҳама тишина ҳай. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.